Айша, пока. Да, детей. пешхонаи мо тобистон дам пахт шурвай вокруг лесай. Вообще ҳамин сол мо бовар кунем хиёл кардам ин сол якум бор ва истодам дар Тоҷикистон, дар Россия истодам тобистонда, яъне гуфтам гарм мешава, хонаи ма кондитсионер надорад, чӣ хел мешава. Бовар кунед хнукакай вокруг лесай да яй модайна. Киме ҳавои салқин буд. Да то бегонӣ раҳӯй мемонду баъд шавқ мепӯшидем. ҳисоби шамолак буд. инҷа ҷои пикника, ягон шашлик, ягон чӣ кардӣ ҳамҷода ҳаста. ҷо мерай мешинӣ мекунӣ қади семейни. бовар кунем ҷом беҳад нағзай, маҳкулай, ҳавои тозаяй. айшара гирифтем, магазин мерем. Продукта харӣ, опять телефон харида немкунем, як бор брам бирам. И телефон намедонам последнее время чӣ хеле шуд ки видео снимать карда вообще нашуд. Ну снимать карда мешава, опубликовать карда намешава. Баъд ҳамин бигем настройкаш кард бачам, баъд ҳамун дига нашуд. Барои ҳамин давно видео набовардам. ҳай насиб имрӯз мерам телефон мегирам, баъд видеоҳоро партофтан мегирам. Аиша, Аиша, будь здорова. Аиша, саломат боши. будь здорова гуфту, мега раҳмат. мембурам дари духтарчаи баақл. Пойдем-ка хотинам ромадам миср дошта, мисра партофтем. Вокруг бугем омадем, да, прогулка карда ина домо. Тоҷикистон раҳки будам. нарафтем, короче, имсол нарафтем. бовар кунед охи ҳамин гармида мерай. ҳаво беҳад гармае, на як ҷо рафта мешава, на як ҷо гашта мешава. ҳамин ҳавои гарм чӣ хелай. ҳамин гуфти мисол очам ки раҳки ки бошӣ да август сентябр бурай. и тобистонда мери вообще гармай, ҳеҷ кор карда намешава. духтару наконец-то пеши доми мо да пятёрочка гӯшид. долгождани пятёрочка иҷа пеш да бозор шида, бо иҷаш да пятёрочка гӯшид. ҳама хел